шӯрои васоити ахбори омма чанд ҳафтаномаи маълуми тоҷикистонро ба нақзи ахлоқ айбдор кардааст. ин созмон гуфтааст онҳо меъёри ҷудо будани эҷодиёт аз тиҷорату рекламаро риоя накарданд. бар тибқи як пажӯҳиши онҳо СССР 19 бор, Фараж ва Самак 18 борӣ ва Оила 16 бор меъёрҳои ахлоқи журналистиро вайрон кардаанд. гап сари он аст ки то чӣ андоза онҳо ин нашрияҳо амдан ин кора кардан дониста мекунанд ва ё ки нодониста аз надонистани меъёрҳои ахлоқи ин нақз кардани қонунҳоро анҷом медиҳанд ва ё ки на дидаву дониста. банди 12-уми одобнома аз журналистон мехоҳад онҳо рисолаташонро қурбони аҳдофи тиҷоратӣ накунанд. реклама аз маводҳои дигар бояд ҷудо бошад ва ба он ишорат шавад то хусусияти тарғиботияш ошкор бошад. хонандаро ба иштибоҳ набарад. чанд паёмади бад дора. якум ин ки қадри худи журналиста, обрӯ манзалати журналист ва расонара дар ҷомеа бисёр поин мебарад. дуюм эътибори расонара дар назди мухотобон бисёр коста мекунад ва сеюм аз ҳама паёмади ҷиддӣ ин таъсири расонаҳоро дар ҷомеа бисёр поин мебарад. муассис ва сармуҳаррири ҳафтаномаи СССР Сайёфи Мизроб ба мадракҳои пажӯҳиши шӯрои васоити ахбори омма шубҳа дорад. мо усулан реклама надорем, мо матлабҳои таблиғотӣ ҳам надорем. мо ҳаст бо як-ду корхонае ки масалан шартнома дорем, бе ин намешавад. ва ҳама онҳое ки доранд хуб мекунанд, доранд, бе ин намешавад. тамоми расонаҳо дорад. баҳогузории шӯрои васоити ахбори омма ба масъулини ҳафтаномаи тоҷикистон низ нафоридааст ва ба назар мерасад барои напазируфтани интиқод ва тавсияҳои ин созмон ваҷҳҳои худро доранд. онҳо дар назар доранд мазмуну муҳтавои мақолаҳоро ё ки истифодаи калимаҳои қабеҳро дар мақолаҳои муаллифони мо ё чиз дигарро. ман чизро намефаҳмам, чунки мо ба шӯрои вао узв ҳам нестем. 2 сол боз мо узвияти он хориҷ шудагӣ ҳастем. зеро ин шӯро он чизе ки мо мехостем бароварда накард. пажӯҳиши шӯрои васоити ахбори омма 50 расонаро фаро гирифтааст ва онҳо 150 ҳолати риоя нашудани одобномаи журналистиро ошкор кардаанд. ҳадаф ин аст ки худтанзимкуниро ҷорӣ бикунем. вақте ки як рӯзноманигор ба омода кардани матлаб шурӯъ мекунад, қабл аз ҳама бояд ки дар андешаи он, дар зеҳни он бошад ки ҳатман меъёрҳоро бояд ки нақз накунад. шаҳло акобирова раиси шӯрои васоити ахбори омма яке аз омилҳои асосии ба тиҷорат ва ё рекламаи пинҳонӣ роҳовардани расонаҳоро вазъи бади молии онҳо арзёбӣ кард. пеш аз ҳама сабаби асосиш он аст ки худи бозори васоити ахбори омма бозори номукаммал аст. худи қоидаи бозӣ дар бозори реклама дар тоҷикистон номуайян аст ва худи қонун дар бораи реклама имрӯз имконият наметиҳад ки васоити ахбори омма ҳамчун як ниҳоди соҳибкорӣ рушд кунад. дар ҳамин ҳол Иршод Сулаймонӣ узви раёсати шӯрои ВАО гуфт нақзи меъёри ҷудо будани эҷодиёт аз тиҷорату реклама дар чанд соли ахир тамоюли зиёд шуданро дорад ва расонаҳо набояд ба далели бад будани вазъи молӣ ба чунин коре даст бизананд. хуб маҷбурият наметавонад тавҷеҳ бошад. яъне ба як амали ғайриахлоқӣ даст задан таҳти ҳеҷ шароити ҷоиз нест. шӯрои ВАО тасмим дорад дар 3 моҳаи ҷорӣ низ мутобиқати матлабҳои расонаҳоро ба кодекси ахлоқи журналистӣ таҳлил кунад ва натиҷаашро расонаӣ кунад. аммо Сайёфи Мизроб дар ин маврид назари дигар дорад. ман пайваста мегӯям ки ҳар меъёр, ҳар талабот, ҳар қонун, ҳар чизе ки дар бораи матбуот қабул мешавад, ҳамаи он ба маҳдуд кардани озодии матбуот меоварад ва ин сензураи навбатии навини муосир дар асри 21 аст. шӯрои васоити ахбори оммаи тоҷикистон як созмони мустақили журналистист ки соли 2009 ташкил шуда дар баробари ҳимоят аз ҳаққи хабарнигорон муҳтавои матолиби нашрияҳоро аз нигоҳи мутобиқаташон ба кодекси ахлоқи журналистӣ низ пайгирӣ мекунад.